алайкум дӯстони азизу меҳрубон, ҳама каса хуш омаден ба канали ман. умедворам сеҳату саломат ҳастен. ирӯза видеои мо ҳар хела мешавад. нонои очагӣ пухтам, камтар навор кардам. вақте ки нонои гарми дедонӣ кишид, ҳатман бешакарои очагӣ намешавад. ман ҳам нон пухтам, шакаров кардам, баъри шумо каме ҳам боша навор кардам. дӯстони азиз, ман шакарова ба рӯғани зағир кардам. ҷои ҳама ҷолибии ҳамин шакаров кӯтоб да ҳамае ки вақти рӯғана гарм мекунӣ мерезӣ, ям хеле овоз мебарора. фикр мекунам ки ҳама да ҳамиҷаш маъқулай. ва дар рафти видео ду намуд хӯриш мебинем ва барфи аввали ватани зебомона камтар навор кардам ва меҳмонӣ рафтагӣ будам. баъри шумо дар влогум ҷо кардам ки тамошо кунем, каме ҳам боша хастагитон рафт шава. ман рафта падарка харидан, ман то магазин рафтагиҳо ман ҳамаро навор кардам. баъри шумои ҳамаш духтаро. дар инҷа мо хӯриш тайёр кардастем. хӯриши мода инами маҳсулотое ки дар рӯи экран дидастем, инамиё дар кор мешаванд. инайҷада боша мо картошкаи айтёрка гузарондем, болошта камтар намак чошида майонез кардем. баъди вай боша мурғоро реза кардем, мурғи ҷӯшондагие реза кардем, мондем, майонез кардем. баъдан сабзи айтёрка гузарондем, боз майонез кардем. дар инҷа боша чия тухма айтёрка гузарондем. баъданам хел сафедии тухма айтёрка гузарондем, зардии тухма болоштарам хел украшение кардем. бо гароши қаттӣ хай камака ки дига украшение кардем. и хай вобастаи худтоне ки чӣ хел украшение мекунем. мадакиам хел маъқул буд, ман хеле кардам. бениҳоят я салати бигӯем ки бамазаак шид. ва дар инҷа боша чӣ кардистам, оливия кардистам. хай оливия ҳар яке мо медонем занҳо чӣ меравад: картошка, сабзӣ, ба чиз колбаса, горошек, майонез, ҳамеёро ҳамаша якҷоя мекунем. инам хел хай салати морам тайёр шудак. апау хоҳарони меҳрубон, дар инҷа боша иродара ба шумо шинос мекунам ки ин хоҳараки мо забони русиро бо нархи дастрас ба занҳои мо омӯхтаистанд. занҳое ки аз надонистани забони русӣ азият мекашанд. номерои рӯи экран буда да нависен. иродаҷон шумода мефаҳмонанд оиди нарх, оиди дарсгузарӣ, ҳар як саволе ки дорем метавонем ки аз саволотонда ҷавоб бигирем. бисёре аз занҳои мо аллакай омӯхтаистанд забони русиро. иродаҷон дарс додастанд. кадоме агар хоҳиши забони русиро омӯхтан боша, ана иродада нависен, шумода мефаҳмонам. дар инҷа боша хай дуюм хӯриши мо тайёр шид. инам хеле зебову болаззат шидак. дар инҷа барфи аввал мон буд дар ватани озодмон, дар ватани зебо. барфи аввал борид, барои шумо камтарак навор кардам. ба духтаро кадоме дар видеои ман маъқул боша лайкора монед то ман зиёдтар видео кунам. ман дар инҷа духтаро чӣ рафтистам, релакс рафтистам, чунки маърака бояд мерафтам, хонадроён бояд ягон падарка мегирифтам. анам пеш релакс да KFC нав кушода шудак, уже ба истифода додиянша. бо камтарак навор кардам. манам хел плакаташ ғалтид дар видеои ман омад. ина хай релакса видео кардистам дар инҷа. иққа тамошо кардам. инами набор мада маъқул шид. компот графин кати бакалош, анаму наборро гирифтам. дар инҷа хай маърака рафтистам. камтарак бо раҳорам баъри шумо навор кардам.